ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар маркази шаҳри Ваҳдат қарор дорем. дар ин ҷо чораҳаи Файзобод ва рост роҳ ба сӯи ҳайкали модар. аз тарафи дасти чап супермаркети Ёвар, коллеҷи тиббӣ, беморхонаи марказӣ ва роҳ ба сӯи бозорчаи Гулистон. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 10-ум ошшонаи мана ҳамин бинои 11 ошшонага ҷойгир аст. бисёре бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонага мебошад бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар 10-ум ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 11 ошшона иборат аст, дар маркази шаҳри Ваҳдат ҷойгир мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед дӯстони азиз? даромадгоҳ, прихожа, коридор, якум ҳуҷра истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. якум ҳуҷра истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле мебинед, хонаи таъмираш зебо мебошад, таъмири нав. дӯстони азиз, хона бо қолинҳо, люстраҳо ва карнизо фурӯхта мешавад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ва дар дуюм ҳуҷра боз теғзонаам ҳаст. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин ошхона мебошад. хона бо барқ ва об таъмин аст дӯстони азиз ва дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. маркази шаҳри Ваҳдат ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла супермаркети Ёвар, мактабҳо, садикҳо, коллеҷҳо, беморхонаи марказӣ, бозорчаи Гулистон ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир астанд. ин ҳаммом мебошад. ва ин ҳоҷатхона. нархи хона бошад 390 000 сомонӣ. нархи охир мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 44 47 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.